Қисми чорум. Рӯзи дигар ман бо умеди ёфтани хонаи қуриишканба ба кӯча баромадам ва чорсӯи шаҳри Бухороро гардиш карда, бо ростаи чойфурӯшӣ, ки аз тарафи шимоли хонақоҳи Девонбегӣ дар байни мадрасаи Кӯкалтош ва масҷиди Мағоқ кашида шуда буд, раҳсипор гардидам. Дар миёнаҷои растаи чойфурӯшӣ дар тарафи ҷануби кӯча, дар рӯ ба рӯи паскӯчаи бозори Ангишт, Ҷаннатмаконӣ ном як сарой бино ёфта буд. Дар ду паҳлӯи даромадгоҳи ин сарой, берун аз дарвозааш, ду суфачаи баланд воқеъ шуда буд. Ба рӯи яке аз ин суфачаҳо Раҳими Қанд ном як кас лаълии қандфурӯшиашро дар пеши худ ниҳода менишаст. Суфачаи дигари ин сарой холӣ буда, ман гоҳ-гоҳ ба рӯи вай нишаста бо қандфурӯшии мазкур суҳбат мекардам. Чунки вай як одами бисёр аҷиб буда, суханҳояш ба ғоят завқовар буданд ва гӯш кардани ҳикоя ва саргузаштҳои вай маро бисёр хуш меомад. Чун дар он ҷо номи Раҳими Қанд зикр ёфт, лозим аст ки бар болои баёни аҳволи ӯ қадре истода гузарам, то ки хонандагонро бо ин одам каме ҳам бошад шиносо кунам. Таваллудгоҳи ин одам дар диҳаи фоиқи тумани Шофиркоми Бухоро буда, дар шаҳри Бухоро нашъунамо ва касбу камол ёфта, мусиқиро омӯхтааст ва ӯ аз асбобҳои мусиқӣ тамбур менавохт, аммо суруд намехонд. Ин одам табиатан бисёр бечора буда, аз молу ашёи дунёӣ ҳам чизе надошт ва бисёр фақирона зиндагонӣ мекард. Ӯ дар пеши худ маҳорати бисёр баланд надошт ва ба болои ин, монанди баъзе мусиқичиёни он замон, маҷлисоро, суханвар, ширинкор ва хушомадгӯй ҳам набуд. Бинобар ин, ӯро одамони сарватманд дар тӯйҳо ва меҳмондориҳои пуртантанаи худ даъват намекарданд. Азбаски харидораш кам ва бозораш касод буд, ҳар кас ӯро барои базме даъват кунад, дар як шаб ба 2 танга музд, ки баробари 30 тин аст, розӣ мешуд. Азбаски нархи тамбурнавозии ӯ назар ба навозанда ва хонандагони дигар хеле арзон буд, муллобачагон, талабагони мадраса дар иҷтимоона, дар базмҳои ҷамъиятӣ ва шабнишиниҳои худ бештарин ҳамин одамро даъват карда мебурданд. Ман ҳам бо ин кас дар ҳамин гуна иҷтимоонаҳо шинос шуда будам. Гоҳо муллобачагон дар базмҳо ва шабнишиниҳои худ ин одами бечораи беозорро бисёр озор медоданд ва ба ӯ шӯхиҳои ваҳшиёнаи азобовар мекарданд. Чунончи боре шарикдарсони ман, ки аз 100 нафар зиёда буданд, барои сар кардани дарси нав аз байни худ 1500 танга ҷамъ карда, 1400 тангаи ин маблағро дар дарсхонаи устоди худ бо номи ифтитиҳона сарф намуданд ва бо 100 тангаи боқимонда хостанд, ки иҷтимоона ташкил диҳанд ва дар он шабнишинӣ тамбурнавозеро даъват намоянд. Шарикон дар он маҷлис маблағи мазкурро сарф намуда, барои худ ва меҳмонони худ зиёфати миёнаҳолонае тартиб доданд ва тамбурнавози ин шабнишинӣ Раҳими Қанд буд ва вазифаи ғазалхонии ин базмро сурудхонии ҳавасгор, ки бо истилоҳи мадраса онҳоро савтӣ мегуфтанд ва онҳо аз байни талабагон ба тарзи худомӯзӣ расида баромада буданд, адо мекарданд.
базм сар шуд. Раҳими Қанд тамбурнавозӣ мекард ва талабагони ҳавасгор суруд мехонданд. Азбаски дар байни шарикон хушовозон бисёр буданд ва онҳо бо навбат мувофиқи нағмае ки Раҳими Қанд менавохт ғазалхонӣ мекарданд. Он қадар монда намешуданд. Аммо Раҳими Қанд, ки ягона навозанда буд ва то нимаи шаб беист ва бедамгирӣ тамбурнавозӣ мекард, дигар ёрои ба тор нохун заданаш намонд ва вақте ки ӯро боз ба навохтан водор кардан хостанд: агар кушетон ҳам дигар наменавозам, гуфт бо оҳанги қатъӣ. Ҳоло ҳам ҳамин тавр аст, гуфт Амини Муш ном яке аз талабагон, ки аз сурудхонон буд. Ҳамин тавр аст, дигар наменавозам, гӯён матlaби худро такрор ва таъкид кард Раҳими Қанд. Шарикон: хезед, хармурд мекунем, гуфта Амини Муш ба аҳли маҷлис хитоб кард ва худ рафта Раҳими Қандро ба рӯи хона ғелонда пахш кард ва чанд нафар талабагони авбош рафта ба Амини Муш ёрӣ дода ба ӯ ҳамроҳӣ карданд. Онҳо тамбурнавозро зер карда мушткӯбӣ кардан гирифтанд. Раҳими Қанди бечора аввал оҳу вой гӯён фарёд мекашид ва баъд аз он ба гирьяву зорӣ даромад ва оқибат боз навохтанро ба гардан гирифта аз ин зарбу лати ваҳшиёна раҳоӣ ёфт. Раҳими Қанд баъд аз хармурд бо чашмони гирён ва панҷаҳои ларзон боз қадре торҳои тамбурро тин-тин кунонид, аммо ин садо аз садои тамбур зиёдтар ба ғингоси магасе, ки дар торҳои тортанак дармондааст, монанд буд. Дар ин вақт оши охирини зиёфат, ки палав буд, тайёр шуд ва табақҳои таом дар пеши меҳмонон ва шарикон қатор шуданд. Раҳими Қанд ҳам бе рухсатии касе аз тамбурнавозии маҷбурӣ халосӣ ёфт, чунки шарикон хӯрдани палавро аз шунидани тамбур муҳимтар медонистанд. Вақте ки маҷлиси зиёфат ба поён расида, аҳли маҷлис пароканда мешуданд, ташкилкунандагони ин шабнишинӣ ба Раҳими Қанд 2 танга барои музди хизматаш, 1 тан нон ва 1 коса ош ҳам барои бурдан ба бачаконаш ба тарзи инъом доданд. Раҳими Қанд аз ин инъоми талабагон, ки ҳеҷ ба он нигарон набуд, бисёр хурсанд шуда: илоҳӣ ҳамаатон мударрис шавед, муфтӣ шавед, аълам шавед, охун шавед, раис шавед, қозӣ ва қозикалон шавед, гӯён дуо кард. Барои ба ин мансабҳо расидани ҳамаи моён, гуфт яке аз талабагон, бояд ҳамаи қозиён, раисон ва дигар муллоёни мансабдори имрӯза ё бимиранд ва ё бекор шаванд. Агар ин дуои туро, ки дар ҳаққи муллоҳои мансабдори имрӯза дар ҳақиқат дуои бад аст, онҳо шунаванд, туро хармурд карда мекушанд. Майлашон, гуфт Раҳими Қанд, дар ҳолате ки лабонаш бархилофи одати муқаррарияш ба табассум моил шуда буданд, агар баъд аз хармурд кардани 1 то нон ва 1 коса ош диҳанд, кушанд ҳам зарар надорад. Зиндагонии Раҳими Қанд хеле танг буд. Албатта бо 2 танга даромад, ки вай ҳам ҳар рӯз ба даст намедаромад, бо 1 то нон ва 1 коса ош, ки онҳо ҳам ба тарзи тасодуфӣ аз тӯйҳо ва зиёфатҳои калон дар ҳафтаҳо ва моҳҳо ба тарзи инъом меомаданд, як оиларо сер кардан мумкин набуд. Агар ӯ ба пеши дигаре машғули кардан хоҳад, ҳунари дигаре надошт ва барои хариду фурӯш сармоя надошт. Ночор ӯ қандфурӯшии дастакиро барои худ даромади иловагӣ қарор дода буд, ки ҳамаи сармояаш дар ин кор қадри қанд, конфет ва оби дандон буд, ки ҳамагӣ аз 5 танга зиёдтар қимат надоштанд. Қандро шикаста майда карда, ба ҳар кадоми лундаҳои калонтараш 2 пул ва ба резатараш 1 пул баҳо монда, ба як тарафи лаълӣ мечид.
ва ба тарафи дигари лаълӣ конфетҳои арзонбаҳо ва оби дандонҳоро, ки аз лои шакар сохта мешуданд, рехта ба ҳар кадоми онҳо ҳам якпулӣ ё дупулӣ нарх мемонд. ва ҳамин лаълии оростаи худро ҳар пагоҳ бардошта омада, ба рӯи суфраи сарои ҷаннатмаконӣ менишаст ва ба толибонаш мефурӯхт ва харидорони ӯ бештарин бачагони кӯчагард буданд. мардуми Бухоро ҳамин касби Раҳими Тамбуриро ба назар гирифта ва ба номи ӯ калимаи қандро илова карда, ӯро Раҳими Қанд мегуфтанд. ман гоҳо аз моли тиҷоратии Раҳим ба 2 пул қанд ё конфет харида, ба даҳон андохта, бар суфачаи дигар макида менишастам. ин хариди ман аз ҷиҳати эҳтиёҷам ба ширинӣ набуда, балки барои шунидани суханони бамазоқи ман аз қанд ҳам гувортари ӯ буд, чунки ӯ бо ин хариди ночизи ман хурсанд шуда ба сухан медаромад. ҳикояҳои Раҳими Қанд бештарин аз саргузашт ва ёддоштҳои худаш, аз аҳволи худаш ва аз дида ё шунидаҳояш буд. дар ин ҷо бояд ҳаминро ҳам қайд кунам, ки Раҳими Қанд баъзан чизҳои ба хаёлаш омадаро ҳам, монанди он ки худ карда бошад ё дида бошад, бо боварӣ тамом ҳикоя мекард ва ширинтарин гуфтаҳои ӯ ҳам ҳамин гуна ҳикояҳои афсонамонандаш ба шумор мерафтанд. аз чизҳое ки аз Раҳими Қанд шунидаам, 2 порча ба ёдам мондааст ва ман мехоҳам ҳамон порчаҳоро дар ин ҷо нақл намоям. рӯзе Раҳими Қанд аз бетамизиҳои замона ва аз санъатношиносиҳои мардум шикоят карда гуфт: агар дар мардум тамиз мебуд ва санъатро мешинохтанд, ҳунармандро аз беҳунар фарқ карда метавонистанд ва қадри ҳунармандонро медонистанд. ба созандагони дигар он муомила ва ба ман ин муомиларо намекарданд, яъне дигаронро ба осмон бардошта, маро ба замин намезаданд, ва ҳол он ки аксари ин ҳофизон ва навозандагон шогирдони беустод буда, таълим надида ва монанди алафи бегонаи дар гулзор рӯида, дар замини санъат худрӯ мебошанд. аммо ахмақфиребиро хуб медонанд ва дар пеши мардумони бетамиз худситоӣ карда хуб пул мекашанд, ва ман ки ба чандин устоди забардаст чандин сол хизмат карда ин ҳунарро ба даст даровардаам, ба хӯрдани нон надораму ба пӯшидани тамбон. Раҳими Қанд баъд аз ин муқаддима барои исботи ҳунармандии худ ва забардастии устодони худ ёддошти зерини худро нақл кард. ман, гуфт ӯ, ба Насруллобои дегфурӯш, ки мардуми номи ӯро кӯтоҳ карда Насруллои Дег мегуфтанд ва дар шашмақомдонӣ ягонаи Деврон буд, 10 сол ба тарзи шогирдӣ хизмат кардам. баъд аз он ки ман дар пеши ӯ шашмақомро об карда хӯрдам, маро ҳамроҳи худ ба меҳмониҳо бурдан гирифт. Раҳими Қанд аз он меҳмониҳо, ки ҳамроҳи устоди худ рафтааст, якеро муҳимтар ва сазовори қайд шумурда ба тарзи зерин нақл кард. устодам Насруллои Дег як шаб маро ба чорбоғи домоди Қозӣ Калон, ки дар деҳаи Хитоён буд, ҳамроҳи худ гирифта буд. дар он ҷо хонанда ва навозандагони дигар ҳам буданд, ки ҳамаи созҳоро ҷур карда ва ҳамаи сурудхонаон ҳамовоз шуда то нимаи шаб навохтанд ва хонданд. баъд аз тамоми нимшабӣ, ки ҳамаи меҳмонон ва созандагон ба ҳар тараф пароканда шуда хобиданд, устоди ман ба соҳиби боғ гуфт: агар хоста бошед ва рухсат диҳед, худам бо шогирдам як базми хосагии алоҳида карда медиҳам. албатта домоди Қозӣ Калон бо хурсандӣ розӣ шуд ва Насруллобой торҳои тамбурро ба ҳавои навоз соз карданро фармуд. тамбурро соз кардам. устод доираро ба даст гирифта усул нигоҳ дошта мехонд ва ман менавохтам. як вақт 2 булбул парвозкунон омада ба болои шохи дарахте, ки мо дар зери вай базм мекардем, нишастанд.
булбулон баъд аз қадре ором истода ба нағмасароии мо гӯш дода мувофиқи ҳавое ки мо менавохтем ба чахчахзанӣ даромаданд. аз ин кори булбулон устоди ман зиёда ба шавқ омада, гӯё ки бо онҳо баҳс мехонда бошад, нолаҳои фалакпеч баровардан гирифт ва ман ҳам бо нохунҳои обдори худ торҳои тамбурро дилхарошона меларзондам. шунавандагон аз нағмаҳои ҷонгудози ман, гӯё ки ба рагу пайи онҳо нохун зада истода бошам, дар тапиш ва ҷӯшу хуруш омаданд. Раҳими Қанд дар охири ин ёддошти худ гуфт: оқибат булбулон аз мо мағлуб гардида хомӯш монданд ва баъд аз қадре хомӯш истоданд, онҳо тамоман беҳушу беихтиёр шуда, худро аз шохи дарахт ба сӯи мо андохтанд. яке аз онҳо омада ба гӯшаки тамбури ман нишаст ва дигаре ба гардиши доираи Насруллобой. ин ҳолро дида шунавандагон ба ҷӯшу хуруш омаданд ва садои таҳсину офарини онҳо ба осмон расид ва бо ҳамин базм ҳам тамом шуд. дурӯғ будани ин гуна саргузаштҳои Раҳими Қанд равшан бошад ҳам, ман ба ӯ аз ин хусус лаб намекушодам, балки худро чунон нишон медодам, ки гӯё ҳамаи он суханҳоро бовар кардам. чунки агар ӯ ба ин гуна ҳикояҳои худ андак нобоварии маро пай мебурд, бисёр мешӯрид. На танҳо мешӯрид, ҳатто бими он буд, ки ошноии худро аз ман бурида, дигар ба ман ин гуна ҳикояҳоро нақл намекунад. ваҳолон ки шунидани ин гуна ҳикояҳои ӯ ба ман бисёр завқ медод. ман хусусан аз ин ҷиҳат завқ мекардам, ки ӯ ёддоштҳои худро ба камоли ҷиддият ва боварӣ нақл мекард ва ба бовар кардани ман ҳам ақидаи ӯ комил буд. Раҳими Қанд боре ба ман аз қаҳрамониҳои афсонавии одамони зинда ҳикоя мекард ва суханро бар болои ҷанги Амир Музаффар бо кӯҳистониён овард. ӯ қаламманораи аз сарҳои ҳисориён ва кӯлобиён сохтаи Амирро ва дар як соат куштани ӯ 400 асирро нақл намуда, ба болои Азизулло ном яке аз иштироккунандагони он ҷанг зиёдатар истод. дар асл ин Азизулло аз Балх буда, дар Бухоро таҳсили илм кардааст ва дар ҷанги Амир Музаффар бо кӯҳистониён аскари ихтиёрӣ шуда, аз ҷониби Амир ба он ҷанг иштирок намудааст ва дар бадали ин хизмати худ ба мансаби раёсати баъзе ҷойҳо расидааст. дар вақте ки Раҳими Қанд аз ӯ ба ман гап мезад, вай дар тумани Ғиҷдувон раис буд. Азизулло ба дурӯғгӯӣ шӯҳрат дошт. худи ӯ мегуфт, ки агар ман рӯзе 100 дурӯғи барҷаста нагӯям, он шаб хобам намебарад. хулоса Раҳими Қанд дар бораи қаҳрамонии ҳамин Азизуллои дурӯғгӯӣ ба ман гуфт. Азизулло дар қатори навкарони ғалабутури Амир дар ҷанги Кӯҳистон ба тарафи ҳисориён ва кӯлобиён ҳуҷум овардааст ва дар този асп ба ҳар шамшер задан 10-12 касро қалам карда мепартофтааст. рӯзе дар вақти гармии ҷанг аспи ӯ дар тоз аз байни ду дарахти тут, ки ба ҳам наздик рӯида, шохҳояшон ба ҳам печида буданд, гузаштааст ва дар вақти гузаштани асп аз байни дарахтон сари Азизулло дар шохҳои дарахтон банд шуда, гарданаш канда шуда мондааст. аммо ӯ чолокона сари аспро пас гардонда омада, калаи худро аз шохҳои дарахт ҷудо карда ба ҷои худаш гузоштааст. азбаски хунаш ҳанӯз сард нашуда будааст, сараш монанди аввала ба танаш часпида мондааст ва ӯ ҳам гӯё ки ба вай ҳеҷ воқеае рӯй надода бошад, мисли пештара ба ҷанг давом кардааст. ман аз шунидани ин ҳикоя хеле завқ гирифта ва аз камоли хурсандӣ хусусияти табиати Раҳими Қандро аз хотир бароварда ба ӯ гуфтам. хайрият, ки Азизулло саросима шуда калаи худро ба танаш чапа нагузоштааст, вагарна чашмони ӯ ба қафои ӯ ҷойгир шуда, дар зиндагӣ бисёр душвориҳо мекашид. Раҳими Қанд аз ин гуфтаҳои ман нисбат ба ҳикояи худ нобовариро бӯй бурда, якбора ба шӯр омада гуфт: ӯ кур набуд ва беақл ҳам набуд, ки чӣ гуна ба тана гузоштани калаи худро надонад. ман узрҳоро гуфта, боварии худро ба ҳикояи ӯ исбот карда
шубҳаи ӯро нисбат ба худам тамоман аз дилаш баровардам. бо вуҷуди ин ӯ чанд гоҳ ин гуна ҳикояҳоро ба ман нақл накард. қисми панҷум. ман бо растаи чойфурӯшӣ раҳсипор гардида то пеши сарои ҷаннатмаконӣ расидам. дар он ҷо Раҳими Қанд Лаълии хушбори худро дар пешаш монда ба рӯи суфачаи муқаррарияш нишаста буд. ман аз ӯ ба 2 пул як дона обидандон харида ба даҳонам андохта ба суфачаи дигари сарой нишастам. имрӯз мақсади асосии ман ёфтани кӯча, гузар ва ҳавлии қори-ишканба буда, ҳамаи фикру ҳавосам ба ин мақсад банд буд. бинобар ин барои ба сухан даровардани Раҳими Қанд ва ҳикоя гӯёндани вай кӯшише накарда дар фикр фурӯ рафта будам. ман ҳанӯз обидандони дар даҳон гирифтамро макида тамом накарда будам ки қори-ишканба аз тарафи шарқи раста, аз тарафи мадрасаи Кӯкалтош намоён гардид. ман барои пурра ва пухта дидани рӯи ӯ чашмамро ба ӯ духтам. чун ӯ наздиктар расида назараш ба ман афтод, чашмонашро аз ман наканда омадан гирифт. ман аз нигоҳҳои тези маънидори ӯ дар ҳаққи худам ин дурӯғгӯи дирӯза гуфтани ӯро пай бурдам. бинобар ин шарм дошта чашмамро аз вай канда худро ба нодонӣ задам, лекин бо гӯшаи чашм ҳаракатҳои ӯро таъқиб мекардам. ӯ рост ба пеши суфачаи Раҳими Қанд омада аз қанди майда ва обидандонҳои ӯ якдонагӣ гирифта ба даҳонаш зад ва аз конфет ҳам як дона гирифта дар ҳолате ки коғази вайро ҷудо мекард ба роҳаш давом намуд. Раҳими Қанд бо рангҳои канда ва лабҳои ларзон: «Қориамак, шӯхӣ накунед, ман одами бечораи айёлманд мебошам. пули қанду конфету обидандонро дода равед», гуфт бо оҳанги зорӣ. Қори-ишканба бе он ки қадами пешпартофтаашро паст гузорад ё ки аз роҳаш боз истад: «Курнамакӣ накун, дирӯз оташро аз ёдат набарор. Дар ягон мавриди дигар боз ба ту нафъ расонда, ҷои ин моли ночизонатро чанд карда пур мекунам», гӯён ба роҳаш давом намуд. Раҳими Қанд зери лаб ғурғуркунон «Искит, мурданӣ», гӯён ӯро дашном дод. «Ин кас кист?» гуфтам ман аз Раҳими Қанд пурсидам, гӯё ки ӯро ҳеҷ намешинохта бошам. «Як ҳиндуи саланок, як судхӯри гузаро, як хасиси чирки дандонхӯр», гуфт Раҳим дар ҷавоб. «Магар ӯ дирӯз шуморо зиёфат карда буд, ки курнамакӣ накун, дирӯза ошро аз ёдат набарор, гӯён ба шумо миннат кард? Оши ӯро то ҳол занашам нахӯрдааст», гуфт Раҳими Қанд. «Ҳикояти оши дирӯза ин тариқа аст», гӯён ӯ ҳикояти зеринро нақл намуд. «Дирӯз маро як машкоб ба туяш хабар карда буд. Ман дар он ҷо дар рӯи суфа ба болои кат нишаста тамбур менавахтам. Як вақт дар қатори меҳмонон ин одам ҳам ба хона даромад ва ҳамроҳи онҳо ба меҳмонхона даромада ош хӯрда баромад. Баъд аз таом меҳмонони дигар рафтанд, аммо ин одам ба рӯи кат баромада ба соҳиби хона чой фармуда дар паҳлӯи ман чой нӯшида нишаст. Чанд гурӯҳ меҳмонони дигар ҳам омада ош хӯрда рафтанд. Вақте ки меҳмонои қариб ба поён расид, ӯ ба касоне ки дар он тӯй хизмат мекарданд: ба ин кас ҳам ош биёретон охир», гуфт маро нишон дода. Ҳамроҳи дасти ин кас шикамашонро ҳам тамбур навохта истодааст. Оши ин кас сергӯшту серравғантар шавад. Як табақ оши палав оварданд. Дар ҳақиқат сергӯшту серравған буд, аммо 10-яки он ош ҳам насиби ман нашуд. Бо вуҷуди ин ки ӯ аз меҳмонхона дар қатори меҳмонон ош хӯрда баромада буд, ин ошро бо иштиҳои аввала хӯрдан гирифт. ӯ то як луқма хӯрдани ман 2-3 луқма мехӯрд ва чунон ки шикамбандҳо мекунанд, ҳар луқмаро 2 гӯштаи ориншор карда, яъне дар ҳар луқма 2 лунда гӯштро ҳамроҳ карда ва равғанашро то оринҷи худ шоронда мегирифт. Баъд аз таом ман хостам ки боз тамбур навозам.
ва ба ҳамин мақсад гӯшакҳои тамбурро тофта, торҳоро соз кардан гирифтам. Аммо ӯ даҳонашро ба гӯши ман наздик оварда пичирос занон: «Биё акнун тамбурнавозиро бас кун. Омаду рафти меҳмонҳо ҳам тамом шуд», гуфт ва илова намуд: «Ман аз ин тӯй ба ту як табақ ош гирифта медиҳам, ба ҳамин шарт ки нимаашро ба ман медиҳӣ. Розӣ ҳастӣ?» «Дуруст, ман розӣ», гуфтам ба ӯ. «Ин тавр бошад, аз соҳиби тӯй рухсат пурс». «Акнун иҷоза диҳед», гуфтам ман ба соҳиби тӯй, тамбурамро ба ҷилдаш андохта истода. Соҳиби тӯй 2 танга пулро бо 1 то нон ва 1 каф қандалот оварда ба пешам гузошт. Ман тангаро ба ҷайби худ андохта, нон ва қандалотро дар рӯймолчаи худ бастан гирифтам. Дар ҳамин вақт ин одам ба соҳиби тӯй маро нишон дода: «Ин кас одами аёлманд мебошад. Ба ин кас 1 табақ оши сергӯшту равған кашед. Ба рӯяш 1 то нони тафтон пӯшонда диҳед. Мавриде воқеъ шавад, ин кас ба шумо боз хизмат мекунад», гуфт. Соҳиби тӯй сухани ӯро қабул намуда ошро тайёр карда овард. Ӯ пеш даромад ва ман тамбуру табақи ошро бардошта аз ҳавлӣ баромадам. Соҳиби тӯй моро гусел карда истода ба ман: «Оварда додани табақро аз хотир фаромӯш накунед», гуфт. Ҳамин ки мо аз тӯйхона чанд қадам дур шудем, ӯ ба ман: «Ҳавлии ман дар сари роҳи ту мебошад. Аввал он ҷо меравем. Баъд аз он ки ман аз ош ҳаққи худро гирифтам, ту табақро бо боқимондаи ош бардошта ба хонаат меравӣ», гуфт. Ман розӣ шудам. Мо бисёр кӯчаву паскӯчаҳоро бурида гузашта, оқибат ба ҳавлии ӯ расидем. Маълум шуд, ки ҳавлии ӯ нисбат ба ҳавлии ман аз тӯйхона дуртар будааст. Ман ки ҷӯёи дар куҷо будани ҳавлии қоришканба будам, фурсатро аз даст надода ва сухани Раҳими Қандро бурида: «Ҳавлии ӯ дар кадом гузар ва дар кадом кӯча будааст?» гуфта пурсидам. «Дар гузари Кемухтгарон, дар охири он паскӯчаи пешбаста аст, ки вай дар пушти сарои кафшу масҳифурӯшӣ воқеъ шудааст». Гӯён Раҳими Қанд ба пурсиши ман ҷавоб дода, боз ҳикояти худро давом кунонид. Вақте ки ба дари ҳавлиаш расидем, ӯ барои гирифтани ҳиссаи худ табақи ошро аз дасти ман гирифта ба ҳавлии дарунаш бурд ва баъд аз чанд дақиқа табақи рӯяш кушодаро бароварда ба ман дод. Нону гӯшти ошро тамоман рабудааст. Аз ош ҳам тахминан 8 мондааст ва равғани ошро то чакраи охиринаш чаконда гирифтааст. Гӯён Раҳими Қанд ҳикояи худро тамом кард ва дар охир илова намуд: «Ин одам бой бошад ҳам бисёр чашмгурусна будааст. Барои ситонидани ягон чиз аз ҳеҷ кор ибо ҳам намекунаду ор ҳам. Бо вуҷуди ин чашмаш сер намешавад». Ман дар ҷавоби ӯ гуфтам: «Ҳарчанд Саъдии Широзӣ гуфтааст, ки чашми танги дунёдорро ё қаноат пур кунад, ё хоки гур. Ман мегӯям, ки чашми танги дунёдорро на қаноат пур кунад, на хоки гур». Баъди ин сухан ман зуд аз суфача бархостам, зеро нишонаи ҳавлии қоришканба, ки мақсади асосии он рӯзаам буд, аз ғайри чашмдошти ман аз он суҳбат ба даст даромада буд. Акнун мебоист ман ба зудӣ ба хонаи ӯ мерафтам.